соли 11 аст дар кишвар лоиҳаи бузурги футболӣ барои кӯдакон TCL футбол ба назди шумо меояд баргузор мешавад. Имсол дар қатори дигар шаҳр ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ин мусобиқаи муҳташам дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе низ дар як сатҳи баланд баргузор шуд. Пас аз 2 моҳи рақобатҳо дастаҳои беҳтарин дар се сину сол байни кӯдакони то 7, 9 ва 11 сола ба марҳилаи ниҳоӣ баромаданд. Ин мавсим миёни кӯдакони то 7 сола дар марҳилаи ниҳоӣ лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд 9 даста, миёни кӯдакони то 9 сола 17 даста ва байни бозигарони то 11 сола 21 даста ширкат намуд. Ба иттилои намояндагони Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон, танҳо дар марҳилаи ниҳоӣ лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд 700 кӯдаки футболдӯст ширкат намуд. ин мавсим дар лоиҳаи TCL футбол ба назди шумо меояд бештари мақомҳои ифтихорӣ насиби бозигарони мактаби варзишӣ ва вилон шуд. Дастаҳои ин мактаб миёни бозигарони то 7 сола мақоми аввал, байни кӯдакони то 9 ва 11 сола барандаи нишони нуқра гардиданд. Дастпарварони Академия Ювентуси шаҳри Душанбе байни футболбозони то 7 сола мақоми сеюм ва миёни бозигарони то 11 сола медали тилло ба даст оварданд. Бозигарони то 9 солаи дастаи Динамо бар ҳамаи ҳарифони хеш пирӯзӣ ба даст оварда мақоми аввалро ишғол намуданд. Дастаи Солор бошад миёни футболбозони то 7 сола соҳиби нишони нуқра гардид. Бозигарони то 9 ва 11 солаи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпикии солҳои гузашта аксари мақомҳои ифтихориро моли хеш менамуданд. Ин мавсим миёни бозигарони то 9 ва 11 сола ҷойҳои сеюмро моли хеш карданд. пас аз анҷоми рақобатҳои ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ, маросими ҷоизасупории мавсими 11-уми лоиҳаи бузурги футболӣ барои кӯдакон TCL футбол ба назди шумо меояд доир шуд. дар маросими ҷоизасупории намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони кишвар, як қатор аз чеҳраҳои шинохтаи футболи тоҷик ва намояндагони ширкати мобилии TCL, ки сарпарасти асосии лоиҳаи мазкур мебошанд, иштирок намуданд. аз ҷониби кумитаи тадорукот бозигарони беҳтарин дар ҳайати дастаҳои хеш бо ҷоизаҳои махсус сарфароз шуданд. инчунин дастаҳое ки ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтанд бо медалу ифтихорнома ва ҷом қадрдонӣ шуданд. ҳадафи асосии лоиҳаи Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон TCL футбол ба назди шумо меояд бедор намудани муҳаббати кӯдакон ба футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. дар 10 соли гузашта ин лоиҳа даҳҳо ҳазор кӯдаконро ба футбол ҷалб намудааст. ёдовар мешавем ки Конфедератсияи футболи Осиё лоиҳаи Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон футбол ба назди шумо меоядро яке аз беҳтарин лоиҳаҳои оммавӣ, намунаи баргузории мусобиқаҳои футболи оммавӣ дар қидаи Осиё эътироф намудааст.